салом алейкум ҳамватанони азизу арҷманд. дар барномаи хабари PAYOMNEWS ҳишоми абдуманнон бо шумо ҳастам. инак таваҷҷӯҳ кунед ба номгӯи хабарҳое ки пешкаши шумо мегардад. ҳизбҳои кисагӣ дар Тоҷикистон рақобати интихоботи президентиро гарм нишон доданиянд. ҳизби социал-демократии Тоҷикистон интихоботро байкот карданист. ҳаҷми миёнаи нафақа дар байни кишварҳои Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил аз ҳама пасттарин дар Тоҷикистон аст. Бародари Шоҳнаими Карим, муовини раиси ҳизби наҳсати исломии Тоҷикистон, Муслим Кузов дар зиндон дар натиҷаи шиканҷа фалаҷ шудааст. пулҳои буҷа бо рақсу бозӣ тамом шудаанд. барои сохтмони мактаб пул намондааст. мактаб бачагони даҳҳо деҳот дар Тоҷикистон макони таҳсил надоранд. ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон номзадии роҳбари худ Рустам Раҳматзодаро ба мақоми президентӣ пешниҳод кард. раиси ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон зимни баромадаш дар анҷумани ҳизбаш гуфт, ҳадафаш кам кардани камбизоатӣ ва рушди иқтисод аст. раҳматзода зимни суханронӣ дар анҷумани ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон аз сиёсати имрӯзаи ҳукумат изҳори қаноатмандӣ карда, аз фаъолияти он зиёд ситоиш кард ва гуфт, ҳукумат мехоҳад рушди иқтисодро солона ба 10% расонанд. рустам раҳматзода ҳамчунин гуфт, ҳадаф дорад дар низоми бонкӣ ислоҳот шавад. гуфтанист, то имрӯз аз 7 ҳизби сиёсии Тоҷикистон то ҳол номзадҳои ҳизби аграрӣ, социалистӣ, ҳизби демократ ва ҳизби ислоҳоти иқтисодӣ маълум шуданд. ҳизби аграрӣ номзадии Рустам Латифзода, ҳизби социалистӣ номзадии Абдуҳалим Ғаффоров ва ҳизби демократ номзадии Саидҷаъфар Усмонзодаро пешниҳод кардааст. бархе аз таҳлилгарон мегӯянд, ки номзадҳо ба хотири пуррақобат нишон додани интихобот дар Тоҷикистон аст. иддаое ки номзадҳо ва ҷонибдоронашон рад мекунанд. раиси ҳизби социал-демократии Тоҷикистон Раҳматилло Зоиров дар саҳифаи фейсбукиаш навишт, ки аъзову ҷонибдоронаш мехоҳанд интихоботи президентиро бойкот кунанд, вале тасмими ниҳоӣ дар анҷуман гирифта хоҳад шуд. 10 созмони ҳизби социал-демократии Тоҷикистон аз эҳтимоли пешбарии номзадии Рустами Эмомалӣ, писари бузурги Эмомалӣ Раҳмон, ба мақомоти президентӣ нигаронӣ карда ва гуфтанд, агар номзадии ӯ пешниҳод шавад, эҳтимол дар кишвар ҷанги шаҳрвандӣ сар занад. ҳизбҳои коммунист ва халқи демократии Тоҷикистон дар аввали моҳи сентябр номзадҳои худро пешниҳод мекунанд. ин интихоботи шашуми президентӣ дар даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон аст. ҳаҷми миёнаи нафақаро дар кишварҳои Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил медиа холдинги Азия плюс муқоиса карда маълум кардааст, ки он дар Тоҷикистон аз ҳама пасттар аст. ҳатто бо назардошти болоравии нафақаи дар моҳи сентябр пешбинишуда аз ҳама камтарин аст. ҳаҷми нафақа дар кишварҳои Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил ба ҳолати 1 январи соли 2020 ва дар Тоҷикистон бо назардошти 15% болоравӣ дар пешистода аз 1 сентябр ҳудуди 350 сомонӣ қариб $35ро ташкил медиҳад. нафақаи аз ҳама зиёдро дар байни кишварҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ шаҳрвандони Қазоқистон мегирифтаанд, ки ҳаҷми миёнаи нафақа дар ин кишвар $216 аст. ҳаҷми миёнаи нафақа дар Русия бошад $206 аст. дар Беларус $183. дар раддаи чаҳорум Ӯзбекистон аст. ҳаҷми миёнаи нафақаи шаҳрвандони Ӯзбекистон $153ро ташкил медиҳад. дар ин раддабандӣ чуноне ки гуфтем, Тоҷикистон аз ҳама охир аст. ҳаҷми миёнаи нафақаи шаҳрвандони Тоҷикистон $35 мебошад. аз Тоҷикистон як радда боло Қирғизистон қарор дорад, ки ҳаҷми миёнаи нафақа дар ин кишвар $70 буда, дар муқоиса бо Тоҷикистон зиёда аз 2 баробар аст. дар Қазоқистон нархи як дона нони 500 грамма бо вуҷуди ин ки шаҳрвандонаш дар миқёси Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил аз ҳама зиёд нафақа мегиранд, 45 сент аст. дар кишварҳои Русия, Молдова ва Арманистон нони 500 граммӣ 60 сент аст. дар Озарбойҷон ва Туркманистон 55 сент. дар Беларус, Ӯзбекистон, Украина, Қирғизистон ва Тоҷикистон нархи миёнаи як дона нони 500 грамма 50 сент аст. бо ҳамин ҳол бо вуҷуди 6 баробар зиёд будани нафақаи қазоқҳо аз нафақаи тоҷикистониён, нархи нон дар Қазоқистон 5 сент арзонтар аз Тоҷикистон аст. бо нафақаи якмоҳа дар Қазоқистон метавон 480 дона нон харид. дар Қирғизистон бошад 150 дона, дар Тоҷикистон бо нафақаи якмоҳа метавон 70 дона нони 500 грамма харидорӣ кард.
мақомоти амниятии Тоҷикистон Муслим Кузов бародари Шоҳнаими Каримро шиканҷаи ҷисмониву равонӣ медиҳанд, то алайҳи бародараш изҳоро диҳад. беш аз ним сол мешавад ки хонаводааш аз ҳоли ӯ хабар надорад. муслим Кузов беш аз ним сол қабл бидуни эълони иттиҳом боздошт шуда буд ва ҳамин тавр бидуни эълони айб, номҳои додситону додрас ва беҳузури вакили дифоъ муҳокима шуд. додгоҳ ӯро ба 18 соли зиндон маҳкум кардааст. тибқи иттилои манбаи паём, муслим Кузов дар зиндони рақами 4 маъруф ба якуми советский нигаҳдорӣ мешавад ва иҷозаи тамос бо наздиконашро надорад. аз ӯ талаб мекунанд ки алайҳи бародараш Шоҳнаими Карим, муовини раиси ҳнит, ки дар Аврупо паноҳанда шудааст, изҳорот диҳад. муслим Кузов бо шиддат шиканҷа мешавад. дар натиҷаи ин шиканҷа қисме аз бадани ӯ фалаҷ шудааст. аниқтараш, қисми чапи бадани ӯ аз кор монда, бинояш ҳам сахт заиф шудааст. баъди кор надодани шиканҷаҳои ҷисмониву равонӣ, тибқи иттилои манбаъ ҳоло ба ӯ таҳдид карда истодаанд ки дар сурати надодани изҳорот ҷияна Раббониро ҳам боздошт карда ба наздаш меоранд. худи Шоҳнаими Карим низ бо дархости Интерпол 3 сол қабл зимни як сафар дар Афина, пойтахти Юнон, боздошт шуда буд. аммо додгоҳи ин кишвар парвандаи ӯро сиёсӣ дониста озодаш кард. як сол қабл мақомоти амнияти Тоҷикистон хонаи Шоҳнаими Каримро, ки иборат аз 3 ҳуҷра буда, дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, минтақаи 84-уми пойтахт ҷойгир аст, ғасб карданд. таъқибу фишори хонавода ва наздикони мухолифин дар Тоҷикистон як амри маъмулист. солона даҳҳо ҳолати боздошт ва шиканҷаи наздикони фаъолони сиёсӣ. шоми имрӯз дар барномаи дидгоҳ дар ин бора суҳбат хоҳад шуд. умедворем якояки шуморо ин муносибати мақомот бо шаҳрвандон бетараф намегузорад. сокинони иддаи аз минтақаҳои кишвар шикоят доранд, ки аз камбуди мактаб дар маҳалҳо ранҷ мекашанд. радиои озодӣ аз доғ шудани камбуди мактабҳо матлаберо расонӣ карда навиштааст: дар як ҳафтаи ахир ҳадди ақал аз сокинони деҳаи палдораки ноҳияи кӯҳистони Масҷоҳ ва истиқлоли шаҳри Ваҳдат шикоят гирифтааст. мақомот дар ҳар ду минтақа гуфтааст, тарҳи сохтмони мактабҳои нафт ҳаст, вале ба сабаби набудани маблағ кор ба сустӣ пеш меравад. радио озодӣ менависад, бошандагони деҳаи полдораки ноҳияи кӯҳистони Масҷоҳ гуфтанд, мақомот 2 сол пеш мактаби деҳаро ба сабаби дар ҳоли садамавӣ будан вайрон карданд, аммо дар ин муддат мактаби навро насохтанд. дар деҳа 2000 нафар зиндагӣ мекунанд ва беш аз 300 нафари онҳо хонандаи мактаб ҳастанд. сокинон гуфтанд, барои таҳсили кӯдакон дар поёни деҳа биноеро доданд, ки ҳам роҳаш дур аст ва ҳам шароит надорад. онҷо дар гузашта бинои колхоз буд. масъулин ба манбаи хабар гуфтанд, ки дар кӯчаву паскӯчаҳо барои таҳсили хонандаҳо хона мекобем. агар бинои нави мактаб ба зудӣ сохта нашавад, дар фасли зимистон дар хонаҳои мардум дарс хонда намешавад. баъзе аз сокинон аз мактаб дур мондани фарзандони худро натиҷаи ба гуфтаи онҳо бетаваҷҷуҳии масъулони идораи маорифи ноҳия медонанд. Сафарбой Салимов, мудири маорифи ноҳияи кӯҳистони Масҷоҳ, давои сокинонро беасос хонда ба радио озодӣ гуфтааст: мардум фикр мекунанд, ки пули сохтмон пурра гузаштааст. дар асл чунин нест. агар пули сохтмон пурра мегузашт, шояд кор ранги дигар мегирифт. маблағ аз ҳисоби идораи сохтмони асосии вилояти Суғд на якбора, балки квартал ба квартал мегузарад. аммо Салимов нагуфтааст, ки барои сохтмони мактаб дар деҳаи Полдорак чӣ қадар маблағ пешбинӣ шудааст. деҳаи Полдораки кӯҳистони Масҷоҳ ягона рӯстое нест, ки сокинонаш аз сохтмони мактабҳои нимсохту шароити таҳсили фарзандон дар ташвишанд. сокинони баъзе аз минтақаҳои дигари кишвар низ айни мушкилро доштаанд. дар ҳамин ҳол ҳукумати Тоҷикистон дар худи соли 2020 миллионҳо сомониро ба сохтмони биноҳои аҳамияташон камтар аз мактаб сарф кард. илова бар ин, барои таҷлили ҷашнҳои бошукӯҳ мисли Наврӯз миллионҳо сомонии дигарро ҳайф кард. раиси ҷумҳури Эрон аз ройгон шудани барқ барои 30 миллион нафари аҳолии кишвараш хабар дод. бино ба гузориши хабаргузории ИРНА, Ҳасани Рӯҳонӣ дар дидор бо раҳбари Инқилоби Исломии Эрон, ки ба сурати видеоконферонс баргузор шуд, гуфт: бар асоси лоиҳаи омодакардаи ҳайати давлат барои ҳудуди 30 миллион нафар аз аҳолии Эрон, ки мизони масрафи барқи онҳо камтар аз системаи миёнмасраф дар кишвар аст, агар ҳамчунон камсарфа боқӣ бимонад, барқ ройгон хоҳад шуд.
рӯҳонӣ афзуд ки шаҳрвандони миёнмасраф низ метавонанд бо кам кардан аз масрафи барқи худ вориди гурӯҳи камсарфа шаванд ва аз барқи ройгон бархурдор гарданд. раиси ҷумҳури Эрон ҳамчунин дар бораи тасмими ҳукуматаш ки дар заминаи кӯмак ба кормандон ва шаҳрвандони осебдида аз коронавирус анҷом додааст, гузориш дод. рӯҳонӣ гуфт маоши коргарони бознишаста дар Эрон беш аз 50% зиёд хоҳад шуд. ин буд шарҳи хабарҳо то ин дам. барномаҳои дигари моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва пойгоҳи payyom.net лутфан пайгирӣ кунед. ҳар хабару рӯйдодеро шоҳид шудед, лутфан ба рақами 49 15 16 46 15 947 тавассути паёмрасонҳои WhatsApp, Viber, Imo ё Telegram фиристед. махфӣ нигоҳ доштани ҳайсияти шумо кафолат дода мешавад. То дидор, худо нигаҳбон. радиои паём. дар фазои сиёсат садои ҷадид. радиои паём. илм, фарҳанг, навид. радиои паём. машварат, баҳс, гуфтушунид. дар тамоми дунё рӯи расонаи интернетии радиопаём.net